охи ҳамин бародар чӣ кор кардаги мақсад нафаҳмонди ин конкурсбоза ин видеои карагид видеои конкурсбозое ку агар конкурсбоз бошаву худат билет гирифтагӣ бошиву бой дода бошиву фрев кара боша хуб карайта ба дили ман карай ҳамин коре ки алло ҳаром гуфта мери ҳамин корро мекунед ин худованд мезанатона накунед ҳамин конкурса ҳамаи муллоҳо ҳаром гуфтагианд муллоҳои тоҷикистон да мисол амри маъруф мекунанд имом хатибои масҷидҳои тоҷикистонанд ва ёрам муллоҳое ки ай дига давлатҳоина муллоҳои афғонистону муллоҳои эрону умуман муллоҳои арабистону хулоса тамоми олимо дар бораи ҳаром будани ҳамин конкурс гав задагианд и бо пилус худованд ақл додай чида бозӣ мекунӣ хуб карайтона ба дили ман карай созе накарайда ми 100 000 не 500 000 тона фрев мекард ба мумкин ақлтон дар сартон медромад бас мекардем дига намекардем бозӣ охи вақте ки сухани аллоҳро ки рад кардӣ анамихи худованд мезанатам хи ҳолиам вақт ай бародар тавба ки айраи ҳаром гард ай бозиҳои ҳаром дарав иштирок накун гуфти ҳамун гапо ки пуле ки ба меҳнати ҳалол ба даст мебиёрӣ дар раи ҳаром сарфш наку бародар кӯдакота ҳамин пули конкурсу қимор агар хирони ку яке гуфта намеша бири ҳамин мошина гуфта намеша ино наметиҳанд мошинаву неки яке гуфта намеша бири агару ай ҳамун пул бари кӯдакота хирониву хоната хирониву зану фарзанда хиронӣ ҳамаш ҳаром меша гӯем кӯдакота гӯшти хук додӣ гӯшти хук бо шумо сахт намерасона гӯи саг додӣ гӯи туалет додагӣ ини михе ҳисоб меша да ай гӯшти хугам ҳарома ини мигӯем як гӯи гова дая тавақ кунанд ҳамаш ҳаромхӯранд ини ми кадомеш ки дар кундуки сина мезанаву ба номи аллоҳ мегаву фалону фалон қасам мехӯра бо ҳаваи рӯша сиёҳ мекуна бисёртар ҳамаш рӯсиёӣ мекунад дар раи шайтон накунен ақлтона кор фармонен э мардуми тоҷик э мардуми бародару хоҳарои тоҷик ақлтона кор фармонен накунен бозӣ накунен бозӣ накунен ҳаромай ман дар бораи конкурсбозову дар бораи ҳамин қиморбозо гап намезанам барое ки гап задан бефоидаай то одаме ки дар ин раҳ рафт насӯзаву азоб накашаву пули калон бой натия ай раҳ намегарда аввалаш аллоҳ ҳамаро ҳидоят куна барои рост ман намегӯм ки ман муллову ман қорию ман амри маъруф манам як бандаи пур гуноҳи иними як гуфтиу гапо мумкин гуноҳҳои ман дошта бошам ҳамун конкурскунов ҳавоё надошта бошам некен бародар чизе ки аллоҳ ҳаром гуфта ман ҳамун корро намекунам тирам дар раи ҳароми ҳамун конкурсгузаронам дар раи ҳарома ҳар ду дар раи ҳароме ҳам бозингараш ҳам бозигузаронаш ҳар душ дар раи ҳароманд ай пишти ҳар душ гав задан дуруст нест на пишти инша бояд гирӣ на пишти вайша ҳар душона ба аллоҳ бояд супорӣ аллоҳ саришта кунашона худаш агар лоиқи ҳидоят боша аллоҳ ҳидоят кунашона лоиқи ҳидоят набоша худо хору залил кунашона амин бародарои азиз ки кадом нафароитонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша авиакасаи исмоили тоҷик чиптаҳои ҳавопаймо ба тамоми самтҳо ба тамоми давлатҳои рӯи дунёро дорем метавонед зан занед фармоиш диҳед алҳамдулиллоҳ ҳоҷиҳои мо ҳама дар маккаи мукаррама омада расиданд хуш омаданд гузаре марҳамат кунед ассалому алайкум бародарои наваму қазоқистон россия омадем гузаштем иншоалло соҳ саломат пеши чойхона даем як чойпӯй мехӯрем иншоалло тарафи москва раякӣ мешем мошинаҳои замонавӣ дута акадодаранд соҳ саломат бурдан ина овардан одамои боваркай ина ҳарш ҳамин ҷай насиб бошад дар хизматам бародаро ягон нашоди дакимед ягон чи хизмат бошад иншоалло кортона буд мекунад бачаҳо дам гирифтаистай дарношон кушода ба ҳазор мешим мериам миёй зам занен иншоалло коротона буд мекунад ина акам авоз бин дуношон иншоалло метанасиб боша кушода кай ба ҳазор мешим мериам миёй иншоалло ягон камди боша иншоалло ҳалтон мекунад дар хизматона ҳамин бародаро ҳамин номрода зам занен иншоалло хизматотона буд мекунад ассалому алайкум бародаро